дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд дар дораи рақобатҳои даври 14-уми лигаи олии кишвар дар варзишгоҳи 20 солагии истиқлолият дастаи хаталонро қабул кард. охобони шаҳри хуҷанд дар ин рақобати мушкил ба пирӯзии минималӣ даст ёфтанд. вохӯрӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. ба голи ягонаро хушнудбек бозоров дар дақиқаи 35 таслими дарвозаи бохта риҳо кард. баъди ин пирӯзӣ дастаи хуҷанд имтиёзашро бо тими хаталон баробар кард, вале бо таносуби голҳо як зина болотар аз хаталон мавқеъ гирифтааст. дастаи истиқлол дар ҳамин давр дар варзишгоҳи нефтияне ки ноҳияи рӯдакӣ бо файзкан дидор анҷом дод. ҳисобро мизбонон боз намуданд. аббос андалибов дар таҳаи дуюм файзканро пешсаф намуд, вале то ба танаффус рафтан пойтахтиҳо бо 2 гол ҷавоб гуфтанд. ибтидо шервони мабадшоев голзанӣ намуд ва дар охири қисми аввал манучер ҷалилов истиқлолро ба пеш баровард. дар қисми дуюм манучер ҷалилов дар дақиқаи 86 голи дуюми худ ва сеюми тимашро ба самар расонида ғалабаи бовариноки тимашро дар ин вохӯрӣ таъмин кард. баъди ин пирӯзӣ дастаи алишер тухтаев соҳиби 27 имтиёз шуд ва 2 бозӣ камтар нисбат ба тими зинаи дуюм мақоми аввалро то ҳол ба худ ихтисос додааст. бозии дастаҳои равшани шаҳри Кӯлоб ва клуби марказии варзиши артиши шаҳри Душанбе дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб баргузор гардид. баъди ба майдон ворид шудани футболбозон ва садо додани суруди миллӣ, довари марказӣ Абдулло Давлатов ба майдондории дастаҳо шурӯъ кард. ёдрас мешавем, ки дастаи равшан дар 3 бозии охири худ дар доираи чемпионати Тоҷикистон ҳамагӣ як имтиёз ба даст оварда буд ва ғолибият дар дидори имрӯза то андозае барои даста муҳиму зарурӣ арзёбӣ мешуд. дар нимаи аввали дидори имрӯза чандон ҳолатҳои хатарнок барои ҳарду даста муҳайё нашуд ва қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид. дар нимаи дуюми бозӣ бошад, ҳам дастаи соҳибони майдон ва ҳам дастаи меҳмонон барои кушодани ҳисоб талош варзиданд. вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 0-0 идома меёфт ва дар вақти изофанамудаи довар дастаи равшан дар назди дарвозаи меҳмонон фишор оварда тавонист ки голи ягонаи бозиро ба ҳадаф расонанд. дар дақиқаи якуми изофашуда Бахтиёр Қаландаров баъди дарёфти тӯб дар назди ҷаримагоҳи меҳмонон ба Муҳаммадалӣ Азизбоев партоф намуд, ки ҳолати мазкурро ҳамлавари тоза ба даста пайвастшуда аз кунҷи чапи майдон ба гол анҷом дод. ҳамин тариқ дидори дастаҳо бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи равшан ба анҷом расида, то баргузории дигар бозиҳо дастаи равшани Кӯлоб ба зинаи дуюми ҷадвали мусобиқа баромад. دیگه داشته‌هامون همینان. ما دیگه هرچی داشتیم فرستادیم. زور بچه‌هامون متاسفانه اینقدر بود. تلاش کردن، زحمت کشیدن، ولی متاسفانه تیم حریف مهاجمین بیشتری را اضافه کرد. به هر حال نیاز به این برد داشت در میدان خودش، مخلصای خودش. و در دقیقه 90 ما متاسفانه بازی رو واگذار کردیم. Вы знаете, я боялся за физическое состояние своей команды. Представляете, с 21 его до сегодняшнего дня, то есть с этой игрой мы провели 4 игры подряд. Честно говоря, по-моему, такое не снилось даже английской премьер-лиги. Но тем не менее, вот эти последние, особенно 2 игры, они много сил отняли у команды. Я это сразу почувствовал. Поэтому я попросил ребят, я говорю, больше передач, меньше движения с мячом. Где-то получалось, где-то не получалось на этом поле. Но я им всегда говорил, современный футбол длится 98 минут. Если 98 минут мы выдержим, мы выиграем.